ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. имрӯз пончи кардам. хай хамир карданша нишон надодум. рости аёдум биромада ба навор гирифтан. тарзи пухтанша анамҷа навор кардестам. ана ҳами хел пончикомуна мепазем. да алови пас сирхи бад намекунем. дӯстони азиз, канали навай дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бумонед то ахири навор бо мо бимонед. иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маҳқул мешавад. ҳамихел дӯстони азиз, ҳамаша пухта гирифтум. иҷа шоколад кардум. намхел шоколади сафеду сиёҳу болоҳошун дамхел ҳар чиза кучошидум. баҳри фарзандо шумоам тайёр кунед. маҳқул мешавад фарзандотунда. дӯстони азиз, имрӯз обед мода қурто буд. рости навор накардум. фатир кардану мисол тайёр кардан ма чанд бор дар наворҳом навор кардагим тарзи қурто кунира. ха ҳама медона метона. ана михел обеда мода қурто. имрӯз якшанбе ҳама хонада қурто кардем. дӯстони азиз, барои бегаҳа ана ҳамихел як намуд кукурузни ош ҳастай. ҳамхели тайёр кардам. рости гап барои ами ягон салат карданда кукурузни ҳамхел консерва мехарам мемонам. мебинам ки кӯдако гирифтиян хӯрдиян. баъд гуфтам хай биё як намуд ҳамихел кукурузни ош кунам. ҳама каса бихӯрем. ана ҳамихел дӯстони азиз, шумоам метавонед ки баҳри фарзандо кукурузни ош тайёр кунед. кукурузни оши мода ина ҳамихели макарони дароз ё ки вермишел боша. рӯғанда сирх мекунем макарономона. баъдан биринҷ медозем. биринҷ қадри 1-3-4 минут сирх мекунем биринҷора. баъдан куркума медозем 1 қошиқ. 1 қошиқи калон приправаи универсал дохтам. баъдан 1 қошиқ намак. баъдан об мерезем. об бисёр не ай ҳами болои ҷигори маккамон кукурузмон боло шава шид. даҳанша бор мекунем. алови паста дам мепартовем. дар рӯи пилта ҳам кунӣ мешавад, не ки ман мултиваркада кардам. мултиваркада бо осонтару хушрӯтар меояд. ҳамихел кукуруз дохтам.
баъдан об рехтем. намеям хе обша бисёр намедозем. баъдан падлиф мекунем. Падлиф чӣ хеле ки хутона маҳкулай, ҳамахе падлиф карда ай болош сол мерезиу баъд кукурузни оши мо тайёр мешавад. хоҳем мекунем, нахоҳем намекунем падлиф. ана кукурузни оши мо тайёр шид.